ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошед моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. чемпиони пешинаи вазни ним сабук UFC Илия Топурия боварӣ дорад ки дар вазни сабук ӯ хеле хатарнок хоҳад шуд. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. шумо маро дар вазни сабук мебинед. ман рақибро бо як зарба ба нокаут равон мекунам. ба ман манаҳи ӯ дар кор нест. ман танҳо ба сари ӯ зарбаи худро мерасонам ва ӯ метаркад. дар ин вазн дар замин худро хеле бақувват ва сахт ҳис мекунам. бо ман гӯштин гирифтан мехоҳед? рафтем, ягон мушкилӣ нест. тобоварии ман барои 5 рӯз басанда аст, на ин ки барои 5 раунд, гуфтааст Топурия. ногуфта намонад ки Илия Топурия дар вазни сабуки UFC як муҳориба аз зидди Ҷей Херберт гузаронидааст ки соли 2022 рух дода буд. дар ҳамон муҳориба Херберт Топурияро дар якум раунд ба нокдаун равон кард, лекин ӯро фавран шикаст дода натавонист. ана дар дуюм раунд бошад худи Топурия Хербертро ба нокаут равон карда ғалаба ба даст оварда буд. акнун Топурия ба пуррагӣ ба вазни сабук баромад ва барои камарбанди ин вазн ҷангидан мехоҳад. дӯстон, чӣ гуна ки медонед мо тӯли чанд сол аст ки бо ширкати Шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ин ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. дар ин ширкат шумо ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ, духиҳои арабӣ, соатҳои мусалмонӣ, ҷойнамозҳо, шампунҳои гиёҳӣ ва боз бисёр дигар чизҳоро дастрас карда метавонед. ин ширкат дастафка ба тамоми шаҳрҳо доранд. ҳамчунин мошинкаҳо барои риш ва мӯи сар, доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, равғани сиёҳдонаро низ аз ин ширкат дастрас карда метавонед. рақамҳо дар рӯи экран. ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. се топови ҷангвари вазни нимёна UFC Карлос Пратес, Иен Гери ва Ҷек Дела Маддалена оиди баромадани Ислам Махачев ба вазнашон фикрҳои худро баён карданд ва биёед суханҳои онҳоро гӯш мекунем. як ҷангваре ҳаст ки дар вазни 77 килограмм проблема шуда метавонад. ӯ ҳоло дар вазни нимёна баромад намекунад ва ин шахс Ислам Махачев аст. вақте ки ӯ ба вазни нимёна мебарояд, ӯ аз ҳама проблемаи калони ин вазн мешавад, гуфтааст Гери. муҳориба бо Махачев муҳорибаи хуб мешуд, махсусан дар Перт. таърихи хеле хуб мешуд. ман метавонам ки қасдии Волкро аз ӯ гирам. барои ҳамин мебинем ки чӣ гап мешавад. ҳама кора шуданаш мумкин аст. дар аввал Билолро бояд гузарем ва баъд барои ман дарҳои зиёд кушода мешаванд, гуфтааст Маддалена. ман омодаам ки зидди ҳама рақиб ҷангам, чунки ман ҷангварам ва ин чиз ба ман писанд аст. муҳориба бо Ислам муҳорибаи вазнин мешавад. ин муҳорибаи хеле душвор аст. ман фикр мекунам ки Ислам аз Билол Муҳаммад дида хеле зуртар аст ва ӯро шикаст додан хеле вазнинтар аст, чунки Махачев ҳам дар стойка ва ҳам дар замин сахт аст, гуфтааст Пратес. хотиррасон мекунам ки Ҷек Дела Маддаленаро аллакай рӯзи 11 май муҳориба зидди Билол Муҳаммад интизор аст. ана Иен Гери ва Карлос Пратес бошанд аллакай рӯзи 27 апрел дар муҳорибаи асосии турнири UFC Fight Night вомехӯранд ва ғолиби ин муҳориба довталаби навбатӣ барои камарбанд шуда метавонад. чӣ гуна ки мебинем дӯстон, Маддалена зид нест ки бо Ислам Махачев муҳориба гузаронад, агар ки чемпион шавад. барои ҳамин муҳорибаи ӯ зидди Билол Муҳаммадро UFC интизоранд то ин ки барои Ислам муҳориба ташкил кунанд. топови ҷангвари вазни сабук UFC Педи Пимблейд як ҳафта баъди муҳориба зидди Майкл Чендлер 20 килограмм вазн гирифт. ҳамин саҳар аз хоб хестум ва қариб ки 90 килограмм вазн дорам. ин тақрибан вазни максималии ман аст. кам вақт ман 91 килограмм вазн дорам. танҳо ҳамон вақте ки ман дар амрико қарор дорам, чунки хӯрокҳои амрикоӣ аз ман мошин месозанд. дар амрико ман вазни калон мегирам, лекин вақте ки ман ба хона бармегардам, вазни максималии ман тақрибан 89 килограмм аст, гуфтааст Пимблейд. хотиррасон мекунам ки Педи Пимблейд дар вазни 70 килограмм баромад мекунад. ана айни замон бошад вазни ӯ 90 килограмм аст. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид. хонободу сарбаланд бошед.